ария премана ки дар индонезия зиндагӣ мекунад бо 200 килограмм расида кӯдаки аз ҳама вазнинтари дунё ба қайд гирифта шуда буд. акнун ӯ айни ҳол 100 кило вазн додааст ва хоҳиши ягонаи ӯ футболбоз шудан аст. соли гузашта шахсоне ки арияро медиданд дар ҳайрат мемонданд. ӯ як ҷарроҳии меъда гузаронида тақрибан 100 кило вазн додааст. ария 12 сола баъди ҷарроҳии меъда истеъмоли шакарро тамоман баҳс карда ва ба парҳезкорӣ оғоз мекунад ва ин муяссар мегардад ки ӯ 100 кило вазн диҳад. ария яке аз тарафдорони пурқуввати дастаи ливерпул мебошад ва бо хаёли футболбоз шудан ӯ 100 кило вазн медиҳад. ария аз роҳ гаштан ба мисли рафиқҳояш хело қаноатманд аст ва рӯзи дар роз роҳ мегардаду мувофиқи нақшаи парҳезӣ ки ба ӯ духтурон доданд пайравӣ мекунад.